Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, салом ба кулли подписчикони канали Автомобил ТЖК. Хуш омадед ба канали мо. Стоп ки як дуна лайки бепула биза ва подписатсияро фаромӯш накун. Зангулачаи каналамонро виседамон ва чӣ тавре дар комментария хоҳиш набуда будед ки мошинҳои арзон ва пешкаши бинандагон гардонем ва инак мошинҳои арзон ва пешкаши шумо мегардонем ва меҳнати моро қадрдонӣ карда як дуна лайки бепул ва подписатсияро фаромӯш накун. Зангулачаи каналамонро виседамон. Инак бинандагони азиз, мошини аввалиямонро пешкаши шумо мегардонем. ВАЗ 2199 соли 1992, мотор 1.5, бензини холӣ, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Панҷакен мебошад. ҷои сумгириш 8500 сомонӣ. номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидроед занг бизанед, бо қайтом муомила мекунем. Инак бинандагони азиз, пешкаши шумо мекунем Приора соли 2010, мотор 1.6, бензини холӣ, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Хуҷанд мебошад. ҷои сумгириш 25000 сомонӣ. номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидроед занг бизанед, бо соҳибиш қайтом муомила мекунад. номи канали мо гап занед. Инак дар навори мо Opel Astra F соли 1993, мотор 1.6, газ, бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе азизамон мебошад. ҷои сумгириш 23000 сомонӣ. номери телефон дар рӯи экран ҳаст. бидроед занг бизанед, бо қайтом муомила мекунад. соҳибиш қайд карда ягон дард надорад. краска талаб нест. 4 дискаи баллон, қайд 4 баллони нав. имконияти алиш бошад. занг бизанед бародарои азиз бо муомила. Инак дар навори мо дӯстони азиз, ВАЗ 2110 соли 2001, мотор 1.5, бензини холӣ, коробка передачаш механик, дар шаҳри Ваҳдат мебошад. ҷои сумгириш 17000 сомонӣ. номери телефон дар рӯи экран ҳаст. бидроед занг бизанед, бо қайтом муомила мекунад соҳибиш. соҳибиш дар инҷа қайд карда мошин краска талаб нест. 4 баллони нав, қатъи диска баллон, системаи музикаш зури бада. бидроед занг бизанед.